мо боварӣ дорем, ки шумо дар бораи кор дар Британияи Кабир шунидаед ва ҳамеша фикр мекардед, ки он чӣ гуна кор мекунад, чӣ гуна метавон муроҷиат кард ва чӣ гуна омодагӣ гирифт. Созмони байналмилалии муҳоҷират шуморо дар ин раванд дастгирӣ мекунад. барномаи нақшаи коргарони мавсимӣ ба шаҳрвандони Осиёи Марказӣ имкон медиҳад, ки дар Британияи Кабир то 6 моҳ дар соҳаи кишоварзӣ кор кунанд. барои муҳоҷирон муҳим аст, ки бо қоидаҳои кор, ҳуқуқҳои худ ва роҳҳои муҳофизат аз қаллобӣ шинос бошанд. созмони байналмилалии муҳоҷират ба шумо дар ин самт комилан ройгон кӯмак мерасонад. пеш аз ҳама мо машварат оид ба қонунгузории Британияи Кабирро пешниҳод мекунем, ки дар он шумо метавонед маълумоти расмиро дар бораи қоидаҳои муҳоҷират ва кор дар Британия гиред. агар шумо аз операторони барномаи нақшаи коргарони мавсимӣ даъватнома гирифта бошед, мо шуморо бо қоидаҳои кор ва шартҳои муҳоҷират шинос мекунем. барои мутобиқшавии беҳтар, созмони байналмилалии муҳоҷират курсҳои ройгони забони англисиро ташкил менамояд, ки муҳоҷиронро ба муоширати осон бо роҳбарон ва ҳамкорон омода месозанд. илова бар ин, мо барномаи омӯзиши саводнокии молиявиро пешниҳод менамоем, ки ба муҳоҷирон кӯмак мекунанд маоши худро дуруст идора кунанд, пасандоз намоянд ва худро аз қарз муҳофизат кунанд. барои онҳое, ки пас аз кор ба ватан бармегарданд ва мехоҳанд тиҷорати худро оғоз кунанд, созмони байналмилалии муҳоҷират грантҳо пешниҳод мекунад, ки барои оғози соҳибкории сабз дастгирии молиявӣ хело хуб шуда метавонад. ҳамзамон мо ба марказҳои машваратӣ кор карда, савияи дониши мутахассисонро баланд мебардорем, то онҳо тавонанд ба муҳоҷирон машваратҳои дақиқ пешниҳод намоянд. агар шумо савол дошта бошед ё ба машварати ҳуқуқӣ ниёз доред, метавонед ба рақами 900 800 800 занг занед ё тавассути WhatsApp ва Telegram бо мо дар тамос бошед. инчунин мо дастурамалҳо оид ба муҳоҷирати бехатар омода кардаем, ки ба шумо тамоми равандҳои муҳоҷиратро шарҳ медиҳанд ва шуморо барои сафари бехатар омода месозанд.